марҳамат, ободии ватан. ҳусноро ҳар субҳ ду духтари ноболиғи 10 ва 13 солаашро дар ин вагон танҳо гузошта аз пайи дарёфти кор ва пайдо кардани пуле барои пешбурди рӯзгори худу фарзандонаш ба дари хонаи мардум меравад. ин зани 48-солаи сокини ноҳияи рӯдакӣ 3 соли ахир фарзандонашро танҳо ва бо музди заҳмати шустушӯи қолин ва поксозии манзили сокинон парасторӣ мекунад. шавҳараш онҳоро партофтааст. خب شکل لباس خاکم میگم هر شرط وقتی اگر نمیتونی چکار کنم یه واگن در زندگی دارم حجت خانه ندارم اکنون آب ندارم. қаблан 13 сол дар манзили иҷора зиндагӣ мекард. аммо чун духтаронаш бузургтар шуданд ва хароҷоташон ҳам бештар шуд, бо кори кироя имкони пардохти пули иҷораро надошт. вагонро як нафари хайрхоҳ таъмир карда ва дар канори роҳе дар деҳаи маъруф ба табачкаи ҷамоати сари киштӣ гузоштааст. هر روز سرکنو پیشکنو دارن اینجا جای ترواسرمت رای بره ایش میگه کشتی خونه ما اینجا ایش میگه خیلیه خیلی مجبور مکجون چکو کنم ای مجبوری همجا دا ایستادم اگر من خونه و درد میشه اومدم قدیره روزی دروزی دکبی از تب تبایرون میکنیم وطن و مادر همان را میباشند که چونان که هر انسان یک مادر دارد. ҳусноро мегӯяд танҳо ба хотири таҳсили сазовори фарзандонаш заҳмати сангин дар хонаи мардумро таҳаммул мекунад. ҳама зарурати онҳоро ба қадри кофӣ муҳайё месозад, то миёни ҳамсолонаш ангушнамо набошанд. оғози сарсониҳои ҳусноро ба солҳои 90 замони ҷанги шаҳрвандӣ бармегардад, ки аз тавилдара ба шаҳри душанбе фирорӣ шуда буд. баъдан рӯзгораш мисли садҳо тоҷикистон ба пеш. марҳамат, аҳмақҳои ками шиёра буровардаин гап мезанед, бигирин. тоҷикистон дирӯз дар суҳбати раҳмоновам як зан, як духтари варзишгарам бо ҳамин шиёра дар пеш ҳам мега ки шиёри мо тоҷикистон ба пеш. е мардум, ба ҳамин усул мо ба пеш. як бор бубин, дар асри 21 пешвои муаззам дорем. нахо мардум дар вагон зиндагӣ кунад. дар Бангладеш шумо дар зиндагӣ ҷоен аслан. дар Сомалия зиндагӣ ҷо ҳастин. ин нафар дар водии Бадахшон нест дар як масъулияти шаҳрдор, масъулияти раис, масъулияти шуғли аҳолӣ ки ҷо ҳастай. як бор назар кунед. кӯдак китоба боз мекард сурати раҳмон бечора дар вагон ховай. ҳамин кӯдак худаш чӣ хел тасаввур мекарда боша? дар вагон ховаст, гурусна, як зара нон, як пиёла чой қадри рӯз мегзарона. китоба боз мекунад, акси Раҳмонов раҳматат мега, ташаккуру бобоҷон мега. чӣ мега? даст дар накуна мега. ман навкаратум бисёр олӣ, аксат бисёр зебо, бисёр хуб, неки мо дар вагонем. аммо сурат агар қатиш гап мезад, чӣ қадам духта гап мезади ту? роҳбари мардумӣ? ту медонӣ ки мардум дар вагонҳо хобанд. хоб авангард пага будавен анами вагон бирен ку як бор дастгириш бикунен, ку бирен пайсар аз вазорат аз Раҳимов бигирен, бирен як хонаш битен, як калид бигирен хонаш битен. аз хонаи давлатии хизматчии давлатӣ Раҳмонов ку як хонаш бите. шаҳрванди Тоҷикистон ҳаққи зиндагӣ кардан дора. дута кӯдак дора, дута ятим дора. модару кӯдак зери ҳимояи давлат қарор дора. модар бояд фарзандша тарбия бикуна. мера қолин мешава рӯз тобегара фарзанд дар дири вагон. табиист ки таҷовуз карда мешава аз тарафи кадом нохалафе. табиист ки кушта мешава, табиист ки гум мешава. чун аз субҳ то шом нест нигаҳбон, сарпараст надора. дар ин ҳолат бояд давлат зиндагии ӯро хуб бикуна. модари ӯ дар тарбияи фарзанд бошад. замоне ки масъулияти кишвар нест, замоне ки ҷойҳои махсус нест ки садиқу мактабҳои махсус ки кӯдак бояд аз саҳар то бегоҳ дар оҷа бошад ки модар рава кор куна. вақти шумо чунин шароит надорен, бояд ки модар аз ҳисоби давлат маблағ бигира, зиндагии фарзандоша бикуна, ғизои солим, либос сари либоси тоза, ӯ фарзанд илм бигира, дониш бигира. бояд дар дигар ҳолат ин зиндагӣ нест. дар дигар ҳолат ин қонуни инсоният нест дига ки бечора дари вагона баста мекуна, ӯ гарм аз сард аст, модар аз сар то бега дар қолиншӯӣ, дар пасудашӯӣ хонаи мардум да
фарзандо дар дили вагон як брида нон, як оби хинық қади рӯз мебаранд. То авангард ахмақҳо мебуроен, Тоҷикистон пешвои муаззами миллат бисёр обод аст. Дидест ин мушкилота? Кар агар бошӣ, кур бошӣ, марҳамат кун. радиои озодӣ мегӯяд радиои ҷинояткор аст, радиои фалон аст. ман ҳазорҳо навор мебиёрам ки тавассути радиои озодӣ садҳо хона, садҳо нафара кӯмак карданд. мефаҳмед? як ҳукумат бо тамоми салоҳияташ як хизмате ки радиои озодӣ барои мардум мекунад наметавона карда. навор мегира, кӯмак мекунад, дастгирӣ мекунад, даҳҳо нафара ҷалб мекунанд, як зиндагиро нон об метиҳад. ин аст хизмати онҳо. шумо бошед ба як доро як ҳукумате ки ҳама қудрата дорен, як зана хона дода наметонен. ку бирен, плакатотон дадастон назди шуғли аҳолӣ бирен, назди ҳукумати шаҳр бирен, гирдиҳамоӣ кунен, модара барен ҷо бикунен. ин аст шуҷоати шумо, ин аст вазифаи шумо. бечорат нони хӯрдан надора мардум. зани замони ҷанги шаҳрвандӣ ба ҳамин сарсониҳо идома кард ва бо 2 кӯдаки ноболиғ дар кӯча монд. аз ҷанги шаҳрвандӣ то имрӯз мардум аз соли 1997 то имрӯз чанд сол мешавад? шумо ваҳдата барои мурдаотон ҷашн мегиред? барои чӣ ҷашн мегирен ваҳдати миллӣ гуфта? ид гуфта рақсу бозӣ мекунен дар майдонҳо. ина мушкилот. ҷомеашиносон дар бисёр маврид бесарпаноҳу танҳо мондани занонро ба мушкилоти иҷтимоӣ марбут медонанд. хуб то ҳамин чанд сол пеш дар ҳамин вагоне ки пушти сайри ман аст, як зани дигар ҳам бо 3-4 фарзандаш зиндагӣ мекард. бисёр як зиндагии мушкил дошт ва вақте ки ман ин занро ҳамеша мушоҳида мекардам, хоб ҳамсӯҳбат мешудем, ба чунин хулосае омадам ки мушкили асосӣ мушкили иҷтимоии худи кишвар аст ва мушкили дуввум сари бесаводӣ, бефаросатии худи занон аст ва мушкили калонтаринаш фикр мекунам мардҳо ҳастанд. яке агар шавҳаронашон бошад ки бештаринашон ҳамин зан ҳам ки буд зани дуввум буд. ҳусноро ҳоло нигарон аст ки ӯро бо вагону кӯдаконаш аз роҳи ин деҳа пеш кунанд ба куҷо меравад, зеро ӯ фарзандонашро дигар на хешовандон ва на фарзандони падар қабул надоранд. монш беста як бор. оё озодаи раҳмон дар ҳамин вагон зиндагӣ мекунад? савол. оё рустами эмомалӣ дар ҳамин вагон зиндагӣ мекунад? оё сомон, оё писарони соҳибуфо дар ҳамин вагон зиндагӣ мекунанд? оё духтари рамазон раҳимов, домоди раҳимов, домоди ятимов, домоди беков, сабуров дар ҳамин вагонҳо зиндагӣ мекунанд? не. фақат миллати мазлуми бечора зиндагӣ мекунанд. мушкилӣ дар киҷо аст? мушкилӣ дар иқтисоди кишвар, мушкилӣ дар набудани низом. ана орзуи мо, ормонҳои мо ҳами аст ки инаи миллата соҳибӣ кунем. агар ҳамин орзуи ман амали намедонам экстремистӣ мегӯен, хоини миллат мегӯен, бигзор ман хоҳим бошум. агар ман ормон дорам, орзу дорам ки ҷомеае бисозем ки инаи бечораҳо дар хонаи гарм, ғизои гарм, мактаби солим, падару модар дар назд дошт, сарҷамъ бошанд, агар ҳамин ҷиноят аст, ман мегӯям ман ҷинояткор ҳастам. фаҳмидӣ? агар ҳамин чиз шумо мисол меорем ки ин ҳамин ҳолатда хоб ҷомеаи мо пеш биравад. магар ормони мо ҳами аст, орзуи як ҳаракати сиёсӣ ҳами аст ки мо мехоҳем ки садди камбизоатӣ, қашоқӣ, бесарпаноҳии мардум ба анҷом бираса. лекин шумо ба дигар забон ҳарф мезанед. як бор худтон тасаввур кунед, як бор бишинед тасаввур кунед, як фарзанди мансабдор биёяд як рӯз дар ҳамин вагон хоб кунад. чӣ маъни дорад? фарзанди мансабдор ӯ ба маъни надорад ки бояд дар баландтарин бино хоб кунад. ӯ ба ӯ маъни нест. мансаб ин ягон чизи намедонам худододӣ нест ки касе дар мансаб дорад, фарзанди ӯ бояд ки як соати дасташ $10,000 бошад, як камарбандаш ки дар миёнаш мекунад $15,000 бошад, як чизе ки мепӯшад $25,000 бошад, як мошине ки мегарда аз $100,000 боло бошад. ӯ ба ӯ маъни нест фарзанди мансабдор.